Toyota Corolla Verso соли барориш 2005. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон ду электропакет, сентр замок, коробкаш механик ва инҷа CD плеер норад. Калиташон старт-стоп. ҳозир пробегишам мефаҳмем. пробегаш 382 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз мана маболи сидениҳо мана хеле рӯйкашҳои замонавӣ кашидагӣ мана мотор 2.2 сӯзишвори бензин сӯзишвори дизел расходаш дохили шаҳр 6.9 литр берун аз шаҳр 5 литр. мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 58 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 764 99 94. Nexi 2 соли барориш 2011. мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механик пробег пробегишам мефаҳмем ҳозир. пробег 275 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз мана ёдовар мешем ин навор ба он шахсоне ки ҳамин нексиҳоя хоҳиш керда кунанд комментария барои ҳамон шахсон. мотор 1.5 простой сӯзишвори бензин. расходаш 8 литр ва 100 километр мегардад. ҳавои хунук гарм бо камтар мехӯрад. нархи мошин 30 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 706 38 15. ваз 2106 соли барориш 84. мани намуди берунаш. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механик пробега 18 000 гусол як круг гаштагӣ. салонаш меким васе ҳозир салони қафошам шумо нишон медиҳем. ин салони қафои мошин мана мотор 03 сӯзишвори бензин. расход чӣ қадар ко? расходаш 8 литр 9 литр бензин ки 100 километр мегардад. мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 10 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 764 52 85. зафира элеганс соли барориш 2000. мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз мана намуди бернаи мошин. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электро коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. пробегаш 385 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодаед.
من حالت سالن قفای ماشین رسانیدی. мотор 1.8 1.1 سوزشواری گاز بنزین. расход چقدر گاز گیری؟ расходش 10 تا گاز گیری 80 تا میگشته. این حالتی мотори ماشین. нархи ماشین 45000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 90 366 97 97 92 828 23 82. Lada Samara соли барориш 97. یعنی نمودی بیرنه ماشین رسانه ازید نه یعنی نمود از کفای ماشین از داخلی سالن برای شما معلومات میدیم. داخلی سالن коробкаш механик, та айнаҳои пеш электро, ман инҷа CD плеер дора. Пробегаш 179000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин. ман ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз мана. мотор 1.5 сӯзишвори бензин газу бензин буна расход чиқадар ко расходаш 10 та газки 100 та мегардад. нархи мошин 14000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 794 45 25. лада прибалтика соли барориш 98. мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз мани ҳуҷҷатош то моҳи август будааст. мани намуд аз кафои мошин балтик будааст. лада балтик. ҳозир даракшон яво дараша кушоидако дохили салон коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. пробегаш 15000 як круг гашаги бефикра. мани ҳолати салони мошин мани ҳолати салони қафои мошин дарош як круги ҳаво хунук гуфтасиям не мотор инжектор сӯзишвори газ бензин. расход чиқадар газ гирди? 107. расходаш 7 литр гази 100 7 литр гази 100 километр мегардад. ман ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 16000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 93 311 31 34. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорза дореду дар фикри сафти он ҳастед? пас наворбардорони касби студияи баҳодур дар хизмати шумо. студияи баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.